салом. Мавзӯе ки ман мехоҳам имрӯз фаҳмонам, ин мавзӯи махраҷи умумии касрро як бисёр мавзӯи муҳим аст дар математика, ки дар кор мешавад дар ҷамъоварии касрро, муқоиса кардани касрро ва дигар хело. Ман дар ин ҷо як мисол дода шудаастам. Чӣ хеле ки мебинед, камеро камтар майдатар мекунем, то ки экрано хубтар бинед. Мисол дода шудааст ки махраҷи умумӣ, мисол касри 11 ва 14 ва 4-7-ро ёбед. Мо як видео кардаги ҳастем дар бораи касрҳоро фаҳмодан. Агар хоҳед метавонед ссилкааш дар экран бошад, метавонед гиред, тамошо кунед. Дар ягон ҷо инҷо пайдо мешавад. Хайна акнун барои махраҷи умумии касри 11-4 ва 4-7-ро ёфтан. Ин касрҳоро барои мисол муқоиса кардан намешавад, барое ки махраҷашон дигаргуна ҳастанд. Як тиш 14, як тиш 7. Барои ҳамин як кор кардан дар кор ки ҳар дуюми махраҷҳо як адад шаванд. Ба метавонед дигар корҳоро кунед. Барои ина кардан аввал чӣ кор кардан дар кор? Махраҷ чиаш ёфтан дар кор? Каратии умумии хурдтарини 14 ва 7-ро ёфтан дар кор аст. Каратии умумии хурдтарин ё ки хурдтарин каратноки умумӣ, баъзан вақтҳо ХКУ ам мегӯянд. ХКУ ё каратии умумии хурдтаринро ёфтан дар кор. Инро мо дар як видео детайлан гап зада будем, боз ссилкаашам пайдо мешавад. Агар хоҳед метавонед детайлан тамошо кунед. Не ки барои ҳозир бистра мегузарем, тезтарак мегузарем. Каратии умумии 14 ёбем. Агар 14 ададҳои ба зарбкунандаҳои сода ҷудо кунем, 2 ва 7 мешавад ва 7-ро ба зарбкунандаҳои сода ҷудо кунем, худи 7 мешавад. Барои ёфтани каратии умумии хурдтарини 14 ва 7 бояд чӣ кор мекунем? Мебинем дар ин ҷо 2 чанд бор истифода бурд? Як бор истифода бурда шудааст. Максимална ҳама зиёдтарин як бор истифода мебарем. 7 дар ин ҷо як бор аз боло, як бор аз поин истифода бурда шудааст. Барои ҳамин 7 менависем ва мешавад 14. Яъне ки махраҷи умумии ҳар дуи ҳамин касрро, ин касрро, ин каср, махраҷи умумишон 14 будааст. Барои бед як бори дигар нависем, то ки хубтар бинед. Ин касрҳоро ки навистем, акнун махраҷи умумии ҳар дуи ҳамиҳо чанд гуфтем? 14. Каратии умумии хурдтарин ҳар дуи ҳамин касрҳо 14. 14 акнун ҳар дуи ҳамин касрҳоро ба як адад зарб задан дар кор ки махраҷошун якхела шавад. Ана ин касрро бояд ба адади чанд зарб занем ки махраҷ 14 шавад. Аллакай махраҷаш 14, барои ҳамин ба 1 зарб мезанем. Ва ин касрро бошад ба 2 зарб мезанем. Ба 2 ки зарб задем, анакнун инахе мекунем, менависем. Анакнун вақте ки мо якка навистем, як ҳам ба сурат зарб задан дар кор, ҳам ба махраҷ зарб задан дар кор. 1 зарби 11, 1 зарби 14, касри дуюмангӣ 2 ки дар ин ҷо доштем, ки 2 ҳам ба сурат зарб мезанем, ҳам ба махраҷ зарб мезанем. Дуруст? та поинтар меравем. 2 мешавад зарби 4 ва 7 зарби 2. 2 зарби 7 нависем. 2 зарби 7. Анакнун ино зарб занем. 11 зарби 1, ин ҳам худаш меистад. 2 зарби 4 8 тақсими 14. Анакнун ҳар дуи ҳамин касрҳо чӣ хеле дидем? Махраҷошон як хела аст. ана ин махраҷаш 14, ана ин махраҷи дигараш 14. ана ин як мисол. Бед барои хуб осонтар шудан як мисоли дигар мегирем. Мисоли камтар душвортар. Мисоли 2 менависем. Мисоли 2 мо ман дар ин ҷо навишта шудаастам. Бед мегем касрҳои 9 10 ва 7 тақсими 18-ро ҳар дуи ҳамин касрҳоро ба махраҷи умумӣ овардан дар кор. Чӣ хеле гуфтем? Барои махраҷи умумӣ овардан кӯшиш кардан дар кор ки махраҷҳо якхела шавад. Барои махраҷҳо якхела кардан КУХ ё ки ХКУи 10-у 18 ёфтан дар кор. КУХ ё ки ХКУ хурдтарин каратнокии умумии 10 ва 18 меёбем.
اینا وقتی یافتن 10 با ضرب کننده ساده جدا میکنیم. با ضرب کننده ساده جدا کنیم میشه 2 ضرب 5 با فکر میشه فقط تمام 18. با ضرب کننده ساده جدا کنیم 2 ضرب 3 ضرب 3 انا اکنون که اوخی 10 و 18 چه میشد؟ در اینجا دو یک مراتب استفاده برده شدگی است. برای این 1 تا 2 می نویسیم. 2 5 یک بار استفاده برده شده است. یک بار می نویسیم. 3 دو برابر استفاده برده شده است. 2 برابر می نویسیم. ضربی 3 2 ضرب 5 10 10 ضرب 3 30 36 90 میشد. یعنی که مخرج عمومی هر دومین کسر رو 9 7 و 18 چند است؟ 90. اکنون هر دومین کسر رو با یک عدد ضرب زدن در کور که مخرجشون یک خیلی شود. با کدام عدد ضرب میزنیم؟ این کسر با 9 ضرب میزنیم. کسر دیگریش باشد با 5 با فکرم 9 ضرب 9 تقسیم 9 ضرب 10 کسر دومنگیش 5 ضرب 7 تقسیم 5 ضرب 18 در پایینش نویسیم 9 کره 9 81 تقسیم 90 5 کره 7 35 90. چه خیلی که دیدید هر دو این کسر رو مخرجی یک خیلی دارم. همین بسیار چه خیلی که میبینید بسیار آسان است. اگر خود که اگون مثال دیتیل نباشد ما میتونیم اگون مثالی دشوارتر گیریم نویسیم. برای پیشنهادات رو در کامنتر نویسید و با کانال ابونه شوید. تا بازدید.